DreamWorks Pictures представляет با همراهی زخنده کارگردان و رژیسر و منتجر و ترجمون همش زخنده. Buday nabda ya sho'duxtar buday. Ammo vale lekin sho'duxtar suvkuvkadyan то як бор бусаи ошиқинакни сознамешдай. Дар як қасри калон шодухтаро дракон посбонӣ мекунад. Чанд ҳазор шерои нарх шодухтарро халоскунӣ рафтанд, лекин ҳама нобуд шуданд. То ҳозир шодухтар қаҳрамони худро интизор аст, омада буса намуда ва аз дракон ӯро халос кунад. Ганда дурӯғи бад шид. Қаҳрамонат ба ман гашид. خونش دای بیشور ناس حمله میکنیم کمش از روشمن نشه میدون چی گپ میشوه زنده با زنده میخراست تو خونو را سکچه دمیتیا шумо як ҷода хато кардин. Стуғонотона ман худам мехӯрам. Медонед аввал чӣ кор мекунам? Аввал пӯстотона ҷудо мекунам. Чашмои ҳамата чинда сок тайёр мекунам. ҷигарутуна қати сангдонутун, пиёзча қати ҷиз-биз тайёр карда мехӯрам. Фаҳмидед? Вах бля. Гӯштои мондагиро қайла мекунам. дев назик наша ки алловут сар метем назик наша Гурез. Эхе. Ҳамхе кокстенки шамолтон ба дарахтҳо ҷума. Хотмаган номард. Грезен. Дар кофту коб аст одамчаи афсонавӣ. аруба пуршид ҳайш крафтем Аруса бурдан пуштика. Бучме шернахун бучмайҷа ман раиси ҷурба бу напари барои яҷуз кампиризня 20 дирам ақа бидӣ навбати кияй Тангай 20 дирама ҳолиам бадай кун. ёрдам те бардор рафтем қандинга ур қафас майдаи бадай Кампирак илтимос баро нафурӯш илтимос. Мада я шанси дига илтимос. Я шанси дига илтимос. Зиннак табиги хари лақӣ. навбати кияй мусафету чӣ дорӣ и куклачаи чӯбияй не ман кукла нестам ман одамчаям 50 дирам барои куклача бардоруш хушомандӣ падар навбати кияй бабуся чӣ дорӣ ту Хоб ман бо ча хари гап мезидаги дормина. хай 1 сомон да меарза агар ки гап занам Ин гӯшу майдама хурдагиай. хай Кан дараги зокашай. Дар хонам qa гап мезана ки ман када намешава. бар падари давлат гап зан бас кампир ахрана Не бистин гап мезана. Ҳо ман хари гап мезидаги форама гап мезанам нафорам гап намезанам. Чӣ фаҳмиден? гум кинини кампира Не бистин. Ман бешухӣ мегум хари гап мезидагиай. Ман паридестам. Додо нигоҳ паридестай. гап мезадай Ман ҳам гап мезанам ва ҳам мепарам. Шумо фақат парранда дидагин осмон. Мумкин бо самолёт дидагин, лекин хари мепаридаги ягон тат надидин. Худо зад. дастгириш кинин қабениш қабиш сурка қабиш қапен очағара суриш кинин ин ҳами сома сир кинин рафтем дев Чиай? бо фармони шоҳ фарқуват ман бояд ҳарди шуморо ҳабс намуда
ба ҷои гуфташуда бурда расонам. Фармони шоҳ Фаркуат. О, бешхӣ? Зуруд мераса? мумкин аст сухан кунем?